салому дуруди бепоён ба ҳар як шумо дӯстон бинандагон ва мухлисони шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза чира гуфтанӣ будем дӯстон. Рост гап як чанд рӯз буд видео партофтан натонистем ба хотири камтарак смени проблема доштам. Ҳамун кор борои худам давдам, кор борома иншаалло ки тинҷ буд кардам. Худо хоҳад як рӯз пас кор намебурам бо наворои нав, нашоти стройка, паталок, фигура ё гулпартои абойзанӣ иншаалло кор дорам. насиб боша сар мекунам кора мисли ҳарвақта. Пешкаш шумо мегардонам айнол чӣ хел задан ё ки чӣ кор кардан то расход ҳамаша иншаалло гап мезанам, кора сар кардам. Ва гапа дроз намекунем дӯстони азиз. Ман ҳамира ба шумо гуфтанӣ будам ки бисёри бародаро дар комментария менависонанд ки ака гуфта будӣ дар канали нав нархи навои мақсад строителнира тахта шифр ҳамин чизора камера мекунам мепартам шумо дастгирӣ кунед. Ва бисёриёш бо нависонанд ки мошинбозора камера ка агар битонӣ нархҳои мошина бипарс ё ки ягон участка замини фурӯшӣ боша бо камера ки ё ки сурат пуратиш боша дар ягон навор ки пешкаш шумо бигардон иншаалло ки бо дастгирӣ мекунем. Ва дӯстони азиз ай ҳамаи шумо амира гуфтанӣ будам барои ҳамаи шумо ки агар ягон тар мошини фурӯшӣ дошта бошед ё хонаи фурӯшӣ дошта бошед, замин чизе ки фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои WhatsApp наминҷа номеро мебурояд болои экрана, метавонед ҳамин номеро дар рӯӣ кунед. Иншаалло бепул рекламаш мекунам дӯстони азиз. Ба хотири якчанд рӯз видео напартофтан дар ин канал дар он канал видео напартофтанмон гуфтам ки смени проблема доштам, ба ҳамин хотир натонистам навор карда кордам даже ягон ҷода набудам, кордам рафта натонистам, ба ҳамин хотир видео набуд. Ва дӯстони азиз агар бихоҳед нархи мошин ё хонаро дар комментария бинависонед ва дар канали нави мо обуна шед, сурати канали наминҷа мебурояд дӯстони азиз. Ва номи каналмон Сафархон TG 1997. ҳама касаб дорем бародаро як дастгирӣ кунем, беҳтарин мешавад. Канали мо пеш барояд иншаалло ки чӣ видеои мақсад дар он канал видеои хоҳиши дили шумои бародаро, чизе ки шумо дар маъқулай ё ки мехоҳед нархоша интересоват кунед, иншаалло пешкаш шумо мегардонам. Фақат дар комментария бинависонед ва мошин ё хонаи фурӯшӣ чизе ки боша суратоша дар ҳамон WhatsApp бо рӯӣ кунед. дӯстони азиз дар WhatsApp мо рӯӣ кунед, бепул рекламаш мекунам. ради интереси любой канали мошин савдо ё ки мошинёро реклама мекунад, нархи навои мошина ё ки хонара ради интереси бинависонед. чанд сомонтон мега аввал пеши реклама аввал сума мега дар карта парто, баъдан мошинтона ё хонатона ё участкатона мақсад реклама мекунам мега. барои шумо бепул ина бародаро рекламаш мекунам. дар ҳаминҷа 2900 подписчик дорем. 2900 кас ақаллан 1000 нафараш дар канали нави мо бидорем подписатсия кунанд, беҳтарин мешавад. Ва ай 2900 кас кадоми чизе ки фурӯшӣ доред метавонед дар комментария дар WhatsApp ман рӯӣ кунед ё ки дар комментария бинависонед. номерои WhatsApp ҳама ҳастай, суратҳоро рӯӣ кунед бародаро, видео мекунам, пешкаши ҳар яки шумо мегардонам. ва ҳар ки ҷое бошед дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад ва паноҳи ҳаматон ба худо то навори ояндара. ва дастгириро фаромӯш накунед. касоне ки меҳмонед дар канали мо ҳатман даромада обуна шед. ва ҳамон масъалаи лайка бинед дӯстони азиз, як лайка ягон ударай чапотай бигиренеш бо беҳтарин мешавад. панотон ба худо дӯстон.